خوب مالش رحمت. خب почкам яхт кадос стройканда кор мекардам. Раисам пул надода уволид кардам. Ако ман худаш ахшлоқ. Ман камтар пул дода истед ман шлоқ равмагар шумо пула мегузаронам. Почкам яхт кадос ако мана бинид. Почкаманда кавшам ҳам нест, курткам ҳам нест. Амба камтар ёрдам кунед ако ҷон. Ако ягала хурсанд мешудам. Амун рафта расам пулатона мегузарондам. ماشین اونجانده حاضر رفته میبیارم حاضر میبیام حاضر یک Maylash. محمد bu byo. که تینجی می؟ Doğrudan pursidosmi? شرایطش وزبین بس Hamin kori sahibi olman kulan maylash mı? اما علاشه که Ma aynı gifte moşun 5 değil, sözüm am ediyor. Maylash mı? علاش Yordam da akor mu? Ako Olyam kışlığı var hafta neresi mi? шумо Olyam kışlığı var hafta neresi mi? шумо Ако ман ахшлоқ камтар ёрдам кунед. Амун қишлоқамба рафта расам. Почкам хунук хӯдос. Почкаманда фақат шатақ. Амба ёрдам кунед ако. Ако амун хону рафта расам. Картатонба мегузаронам. Ёрдам кунед. Шарна дорид. Мадаканда яхе ҳолат мешад. Рафтим мошнаманда дусета анҷомҳояш шумо метиҳанд. Maylash бо. Кане мана мен курткача, мен кавш пӯшид. Ҳозир ман таксиам ҷездагӣ то хонтона буда мемонад. Ако ин нағзитона ман айдам намебирорам. Ҳа одам акун чизи нағз фақат мемонад. Ман как раз таксида омад. Ако Ист. Туи раисат пулата надода акор қавла кадагӣ буд. Бо ҳавои хунуканда шатақ ки монди. Қишлоқба рафтаанба пулат нест. Қишлоқаба рафта реси пул мепатоӣ. Ростми? Қишлоқба рафтаанба пулат нест. Қишлоқаба рафта реси пул мепатоӣ. Ростми? Шар намедориме? Дуппа дуруст ку ту. Рафта кор кунӣ намешадме? Маддах ту. ҳаракат ка меҳнат ка пул ёвӣ намешадме? Имрӯз ман пул метиҳам ту ва пага дигараш. Хе фиреб када одамо пул мегирӣ. Неки ин пулои гифтагида пага ҷобуша чӣ метӣ? А пушти ту бо ин фиребгаро одамои ҳаққони муҳтоҷ чет ба мондоз. Ту пулда кор будме? Мақа. зева Пага наводо муддамонӣ кӯчанде. Айгон кас пул пурсида намегаде. Кафанат ба кор мефармоӣ. Инсоф тиҳад ту бо инакова.